прокуророн дар давраи солҳои 2009-2018 ва 9 моҳи соли 2019 дар баррасии судӣ 87475 фармандаҳои ҷиноятӣ иштирок ва айбдоркунии давлатиро дастгирӣ намуданд. аз ҷумла прокурори ҳарбӣ дар баррасии 4356 фармандаҳои ҷиноятӣ дар судҳои ҳарбӣ иштирок ва айбдоркунии давлатиро дастгирӣ карданд. зимни дастгирии айбдоркунии давлатӣ прокурор минбари судиро ҳамчун воситаи муҳими ташвиқу тарғиби қонунгузорӣ ва сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат истифода менамоянд. дар нутқи айбдоркунӣ прокуророн хавфнокии ҷамъиятии ҷинояти содиршуда ва сабабу омилҳои ба он мусоидат намударо қайд намуда, хулосаҳои худро оид ба исботкунии айби судшаванда, таъини ҷазои сазовор ва барқароркунии зарар ва суд пешниҳод намуда, ва қабули санадҳои одилона ва қонуниву асосноки судӣ мусоидат намуда истодаанд. қобили қайд аст ки ҳолатҳои беасос ва ғайриқонунӣ аз ҷониби судҳои поёнӣ ва тафтишоти иловагӣ баргардондани парвандаҳои ҷиноятӣ бо дастгирии суди олӣ саривақт бартараф карда мешаванд. дар ин давра 82 таъинотҳои ғайриқонунии судҳо оид ба тафтиши иловагӣ баргардонидани парвандаҳои ҷиноятӣ бо эътирозҳои прокуророн аз тарафи судҳои болоӣ бекор карда шудаанд. ҳамчунин бо эътирозҳои прокуророн аз ҷониби судҳои болоӣ 280 ҳукмҳои судӣ бинобар сабукии ҷазои таъин гардида бекор карда шудаанд, ки аз он ба судҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 27, ноҳияҳои шаҳри Душанбе 50, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 53, вилояти Хатлон 54, Суғд 91 ва судҳои ҳарбӣ 5 адад рост меояд. дар баъзе мавридҳо аз ҷониби суди марҳилаҳои кассатсионию назоратии вилоятҳо ва шаҳри Душанбе эътирозҳои прокурорҳо беасос рад карда шуда, санадҳои ғайриқонунии судӣ бо эътирозҳои назоратии прокуратураи генералӣ аз тарафи суди олӣ бекор карда мешаванд. чунончи бо эътирозҳои назоратии прокуратураи генералӣ 47 санади судҳои марҳилаҳои кассатсионӣ ва назоратӣ бекор карда шудаанд. ҷамъ дар давраи таҳлилшаванда аз ҷониби судҳо 4317, аз ин 411 эътирози хусусӣ, 1425 эътирозҳои кассатсионӣ, 2481 эътирозҳои назоратӣ ба санадҳои судӣ бо парвандаҳои ҷиноятӣ баррасӣ ва 3187 адад ё 73.8% онҳо қонеъ гардонида шуда, санадҳои судӣ бекор ё тағйир дода шудаанд. аз ҷумла ба санадҳои судҳои ҳарбӣ бо парвандаҳои ҷиноятӣ 176 эътироз оварда шуда, 163 адади он баррасӣ гардида, 116 ё ки 71% қонеъ гардонида шуданд. чӣ қадар делаи ҷиноятӣ ки судҳо бармегардонанд аз сабаби он ки тафтишоти аввалия, яъне муфаттиш хатогиҳои содир кардагӣ делахом аст, дида биромад аз далелҳои вай ёки чизҳои шайъии дигар надорад, асос шуда наметавонад, суд дида ҳукм бароварда наметавонад. чаро мо нисбати муфаттиш вай намекунем? чӣ қадар ҳастанд ино? баъзан муфаттишҳо 10 сол 15 сол дар як сохтор шуда кор карда истодааст. инора дида мо накун. камбудӣ кардааст. бинед аз кадом муфаттиш аст? аз кадом реёсат аст? ки вай деларо тафтишот карда ки делош баргашт? суд чора дида накун. яки садҳо нафар ҳукми сафедкунанда бигиранд, ҷавоб бешаванд. зарари ира ки мерасонад? зарари майла модиш, лекин маънавӣ чие? муфаттиш бояд назди қонун дар ҷавоб гӯяд. дар соли 2018 аз ҷониби маҳкумоти корҳои дохилӣ барои баррасӣ намудан қариб 6000 парвандаи ҷиноятӣ ба суд ирсол гардидааст, ки нисбат ба ҳамаи маҳкумотҳои тафтишотӣ хеле зиёд аст. дар соли 2018 аз ҷониби маҳкумоти корҳои дохилӣ зарари аз ҷиноятҳо расонида шуда 129 миллион сомонӣ ва 9 моҳи соли ҷорӣ зиёда аз 99 миллион сомонӣ ташкил дода, аз ин дар рафти тафтишоти пешакӣ соли 18 47 миллион сомонӣ ва 9 моҳи соли ҷорӣ бошад 48 миллион сомонӣ барқарор карда шудааст. дар ин давра 30 парвандаи ҷиноятӣ аз тафтишоти иловагӣ баргардонда шуда, ба як парвандаи ҷиноятӣ ҳукми сафедкунанда бароварда шудааст. зимни баррасии камбудиҳо мунтазам бо раиси суди олӣ дар ҳамкорӣ қарор дорем
ҳангоми пайдо шудани чунин камбудиҳо мо доим ба ҳамдигар баррасӣ карда кӯшиш мекунем камбудиро бартараф намонем. Лекин ба ин нигоҳ накарда ҳангоми баррасии парвандаҳои ҷиноятӣ дар суд дар ҷодаи таъиноти ҷазо ва баъзан озод намудан аз ҷазо ва мусодира ҳангоми мусодира кардани молу мулк ҳабс шуда ба камбудиҳо роҳ дода шудааст. алахусус дар баъзан ҳолатҳо молу мулки ҳабс карда шуда қисман мусодира ёин ки аз ҳабс озод ва ба соҳиби мулк баргардонда шудааст. дар самти амалияи маъмурӣ бошад дар давоми соли 2018 9 моҳи соли ҷорӣ аз ҷониби маҳкумоти мо зиёда аз 53 000 парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои баррасӣ ба суд ирсол карда шудааст. дар баъзан ҳолатҳо ҳангоми баррасии парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз ҷониби судҳо нисбати ҳуқуқвайронкунандагон на танҳо ҷазои сабук таъин карда мешавад, балки ҷазоҳои маъмурӣ қаблан аз ҷониби дигар маҳкумотҳо тағйир карда шуда маблағи ҷарима кам карда мешавад. ин ҳолатҳо алахусус ҳангоми баррасии парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо кирдорҳои идора кардани воситаҳои нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира, идора кардани воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ, идора кардани воситаҳо бе шаҳоднаи ронандагӣ, идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ ки ҳуқуқи ронандагӣ надоранд ва ин монанд ба назар мерасад. барои пешгирӣ кардани ҷинояткорӣ, таъмини суботи оромӣ, тантанаи адолат ва амнияти шаҳрвандон ҳамкории дастаҷамонро ба маҳкумоти судӣ тақвият дода ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта тадбирҳои мушаххасро якҷоӣ меандешем. масъалаи тафтишот бениҳоят камбудиҳои ҷиддӣ содир мекунанд. вақте делои ҷиноятӣ муфаттиш агар ба шарти сатҳи касбияташ баланд бошад, ман фикр мекунам судиям ягон кори вай дар даст зада наметавонад. беназорат намонед. Hamle paralelهای جنایی که از این لحظه تا به جنایت‌های خصوصیت اکستریمیستی تنیسی داشتن و ماده سیاسی خودش برای جنایت جمهوری ترکمن از جانب محکمه سعودی بررسی قرار داده می‌شود. paralelهای جنایت سمت اکستریمیسم و تروریسم در 5 سال اخیر با مدار 179 189 307 الههای 1 و 401 مقدار آغاز کردند. در اون 1628 پرونده نسبت به 1673 نفر تفتیش پیشنهاد گردد و صلح‌ها پیشنهاد شدند. شماره پرونده جنایت در سمت اکستریمیسم و تروریسم در سال 2019 در عموم این حالت متأسفانه رو به افزایش دارد. تجربه نشان می‌دهد که مفهوم آخر جنایت منسوب به اکستریمیسم و تروریسم با مقابل سلطه انسانی و سیستم سیاسی جمهوری ترکمن یگانگی و دیکتاتوری دولت تشکیل می‌دهد رو به افزایش دارد. همکاری مقامات امنیت ملی با مقامات سیاسی و دیگر مقامات حفظی ما در سطح کافی قرار گرفته است. در دوره استقلال از جانب کدام سکرتری جنرال و وزارت کارهای داخلی نسبت 18 تشکیلات و سازمان‌هایی که حالت اکستریمیستی و تروریستی را تشکیل بودند عادل لازمه جمع آورده شده با برنامه سود عالی جمهوری ترکمن حالت آنها همچون تشکیلات اکستریمیستی تروریستی منع کرده شد. масъалаи интихоб кардани кадро доир ба номзадҳо ба вазифаҳои судиягӣ ҳади аммо фаъолияти мақомотҳои ҳокимияти судӣ ма дар шаҳру навои мамлакат корҳои пешгирӣ кардам бинем ки асад зиёд аст аз система ёки пешниҳод ка маълумот пешниҳод карда пеш кардан дар кор гирифтан дар кор ёки тарбия намештаги аз система бароварда мекардан дар кор. Muhtaram asosguzori Sulu Adati Milli, Peshvoyi Millat, Prezidenti Cumhuriyeti Tojikiston. با حس افتخار و قناعتمندی از دستگیری پیوسته و دومی شما محترم جناب یالی جهت تحکیم و تکمیل فعالیت حکومت سعودی ادامه اصلاحات سعودی و حقوقی بهتر نمودن تامینات مادی و تکنیکی سودها و بلند برداشتن نقش سود در تامین رشد باثبات اقتصادی و اجتماعی کشور عرض سپاس می‌نماییم. چی проблема аст имрӯз дар мақомоти судӣ? чӣ халал мерасонад барои бартараф кардани мани камбудиҳое ки ҳозир ман номбар кардам? ягон проблемаҳои ҷиддӣ нест ҷаноб ёлӣ. шароити кори хеле хуб шуда истодааст. таъминот ҳам хуб аст. фақат масъулият ҷобаҷо кардани кадрҳоро вай кардан накор. таҳти назорати қатъӣ гирифтан накор. дар донишгоҳ донишгоҳҳои олии мамлакат مثلا فاکولتهای حقوقشناس حتما آموزش دو زبان خارجی را به اینا باید گیرید. زبان دولتی به درجه اعلا
دو زمانی دیگر خارجی حتما دانستنشان نکن